баъзеҳо хоҳиш кардиянд ки мисол инвалид ҳастанд, бемор ҳастанд, ба мо навиштиянд ки мақсад моя реклама кун, мардум барои мо пул ҷамъ кунад. Бародарои азиз, мо ин корро намекунем. мо дар масъалаи пул ҷамъ кардан хе корро намекунем. Мо фақат вазифаи мо расонидани шариат ҳаст. ин фитна ҳаст. Пул ҷамъ кардан, бале дастгирӣ кардани одами муҳтоҷ дуруст аст, роҳнамоӣ кардан дуруст аст. аслан пеш аз омадани интернету пеш аз ин корҳо замонаҳои пештар мардум чӣ хел мешуданд? яъне як одам ба сараш мушкилӣ омад, бояд ҷарроҳӣ кунад, мушкили сӯхт аст масалан, ё хонаш оташ гирифтааст. ҳамин одама, бале аҳли маҳалла, онҳое ки дар шаҳраш мешиносанд, хешу таборҳо бояд дастгирӣ кунад. лекин ҳаракат кунед, агар ба саратон мушкилӣ биёяд, аллоҳ таоло ҷумла мусулмонҳоро аз мушкилиҳо, аз офот, аз балоҳо дар амният нигаҳ дорад. лекин агар ба саратон биёяд, кӯшиш кунед аз касе ёрӣ напурсед ғайри Аллоҳ. касе омада ёрӣ кард, хушо ба ҳолаш, лекин шумо напурсед. шумо фақат аз Аллоҳ таоло пурсед. бигузор як хонаи дигар иҷора мегириду аз нав корро шурӯъ мекунед, як миқдор пули овидам, лекин аз мардум чизе напурсед. ин одата барои худ нагиред, бародарои азиз. касе камтар ҷароҳат карданӣ мешавад, дарав карта мемонаду як блогера мегӯяд пул ҷамъ кардӣ, он блогер 100,000 ҷамъ кард, 10,000 ё 5,000 метиҳад ё наметиҳад. ҷангу ҷанҷолу кашокашию ин пуло нодуруст аст. ин хел роҳи пул ҷамъ кунем. ҳаракат кунед пеш аз омадани бало ба балоҳо омодагитона бинед. аз Аллоҳ таоло пурсед ки бало набиёд. мисол агар омадам сабуктар мебиёд, агар дуо кунед. вақте ки омад, аз махлуқ кӯшиш кунед ёрӣ напурсед, аз Аллоҳ таоло ёрӣ пурсед. ҳазрати Яъқуб вақте ки бачашон гум шуд, Юсуф 40 сол надиданд, на ҷош маълум, на зинда буданаш маълум, бале аз тариқи ваҳй мефаҳмиданд, ҳис мекарданд ки зинда, вале ягон далеле набуд барои зинда буданаш. иннама ашку басси ва ҳузни илаллоҳ. 40 сол фарзандашон, беҳтарин фарзандашон, шахсияте ки 50% ҳусни тамоми олам дода шудааст, ҳазрати Юсуф гум шуд. ҳазрати Яъқуб аз гирья сиёҳии чашмонашон сафед шуд, нобино шуданд, вале аз махлуқот ёрдам напурсиданд. ман шикоятамро фақат ба Аллоҳ мекунам. бинобар ин касе ки агар ба сараш мушкилӣ биёяд, ҳоҷат биёяд, ҳоҷатша ба Аллоҳ таоло партояд, Аллоҳ таоло барои ӯ басандагӣ мекунад. касе ки ҳоҷатша ба мардум партояд, мардум миннат мекунанд, таҳқир мекунанд. бинобар ин аз мардум кӯшиш кунед ёрӣ напурсед. карта мемонам барои ман пул ҷамъ кунед, ин хел корҳое барои худ одат накунед. гадоӣ ва ин як хулқи бад, ина бояд роҳ надиҳем. баъзе масалан аз муддати 25 сол ҳис мебинем ки дар пештарам ҳоҷиҳои масалан номаша намегум, баъзе як миллат ҳаҷ мебиёд, субҳаналлоҳ, аз диёраш охир одаме ки ба ҳаҷ омадааст ғолибан пул дорад, ақаллан барои ҳамин 4-5 ҳазор доллар пул доштааст ки ҳаҷ омадааст. мебиёд дар ҳамин ҳаҷ гадоӣ мекунад. мебиёд як одам пул мепурсад, бо дурӯғ мегӯяд ки кармони мана буриданд, гирифтанд пулома, як кармони даридагие гирифтааст, ҳамихе мегардад. ҳатто аз бисёрии инҳоя ягон одам ба ҳақиқатан ҳамихе кор шавадам гумони бад мекунед ки инам аз ҷумлаи ҳамин мошенникҳо ҳаст гуфт. яъне гадоиро барои худ одат нагиред, бародарои азиз, хоҳарои азиз. аллоҳ таоло аввалаш ин ки ба сари ягонти шумо, ба сари ягон каси мо мусибату бало набиёяд. лекин вақте ки омад, сабр кунед. ин одата ҷорӣ накунед дар байни миллат. гадоӣ, ёрӣ пурсидан. бале агар масалан дар як маҳалла, дар як шаҳр шудааст,
یا آدم‌های نیک خداشون جمع کنن. وقتی که دیدید که به سر یک برادری مسلمان یا خواهر مسلمان مشکلی آمده است، اون نگویدم شما جمع کرده باید برده دهید. این بسیار کاری ثواب است، بسیار کاری خوب است. یا کسانی که پولدار هستید، وقتی که خبرش که شنیدید باید رفته دستگیری کنید. لیکن خودی بیمار، خودی آدمی که به بلا گرفتار شده است، از این مردم نپرسید. این مردم اگر پولدار شوید، این کدام کجا نارکوتیک زد پول یافت، این به از کجا اومد پول گفته، بخیلی و حسد میکنه. اگر کم بغل شوید از بالا تا میخندند و اگر یک چی یاردم کردن منت میکنن. بنابراین هر چی به سرتان مشکلی آمد از الله سبحانه و تعالی پرسید. نماز خوانید، استغفار پرسید، دعا کنید. الله تعالی انشاءالله به مشکلی شما بسندگی میکند. والله تعالی اعلم.